و استودیو تقدیم میکنه. ҳамагӣ як моҳ пеш дар мавзеи чорбоғи ноҳияи хуросон сохтусози хонаҳо барои сокинони аз офати табиӣ зарардидаи се деҳаи ҷамъияти деҳотӣ ба номи Садриддин Айнии ноҳия оғоз гардида буд. нахустин шуда дар кӯтоҳтарин муҳлат хонаи рақами 53 мансуб ба Шералӣ Раҷабов ба анҷом расид ва ҳамин ҳафта дар ин хонадон тӯи арӯсӣ баргузор мегардад. дар маҳаллаи навбунёди Чорбоғ ба ҳар як хонаводаи осебдида ба миқдори 801 замин ҷудо гардида буд ва корҳои сохтмонӣ ба таври шабонарӯзӣ ҷараён гирифт. нахустин хонаҳо дар ҷамъияти деҳотӣ ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хӯросон ки бар асари офати табиӣ зарар дида буданд бунёд карда шуданд. сохтмони хонаҳо дар ҷамъияти деҳотӣ ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хӯросон бевосита бо кӯмаки сарвари давлати Тоҷикистон оғоз ва анҷом пазируфт. қабл аз ҳама ба 67 хонаводаи аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Хӯросон аз ҳисоби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масолаи сохтмонӣ аз қабили семент, арматура, тахта ва шифр таъмин карда шуд ва сохтмони хонаҳо ба тариқи ҳашари якҷоя сурат гирифт. ба ҳар як хонавода ташкилоту идораҳои ноҳияи Хӯросон кӯмак расониданд. дар тирезаҳо аз ҳисоби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон таъмин карда шуд. бо дастури хоси сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Хӯросон дар маҳалли сохтмон ситоди доимоамалкунанда ташкил карда барои сокинон ва ҳашарчиён 3 вақт хӯроки гарм ва дигар шароити заруриро фароҳам сохтанд то ҳар чӣ зудтар пеш аз муҳлати муайян гардида хонаҳо ба соҳибонашон ҳамчун армоғон аз ҷониби сарвари давлати Тоҷикистон тақдим карда шаванд. бо дастгирии асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи ҷамъияти деҳотӣ ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хӯросон кӯмакҳо таъмин карда шуд. ба тариқи шабонарӯзӣ кор сурат гирифт. тамоми мардуми аз офати табиӣ зарардида имрӯз дастгириҳои асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро эҳсос намуданд. хурсанд аз он ки пеш аз мавсими тирамоҳ ба манзилҳои нав даромада зиндагии худро сар мекунанд. ташкили як рӯстои ҷадид дар мавзеи Чорбоғи ноҳияи Хӯросон хеле зуд амалӣ шуд. мутахассисони бахши сохтмон ва меъмории вилояти Хатлон инфраструктураи муҳитро инобат карда барои сокинон бунгоҳи тиббӣ ва дигар марказҳои хизматрасониро фароҳам сохтанд. мо раҳмат мегӯем ба сарвари давлати муҳтарам ҷаноби Эмомалӣ Раҳмон ки дасти кӯмаки худро ба мо расонд то имрӯз бо ҳамроҳи мо ғамхори мо ҳаст. амалҳои ободкорӣ дар дигар хонаҳо низ вусъатнок ҷараён дорад. аллакай дар ин шаҳрчаи намунавӣ вазъи коммуникатсия беҳтар гардида хати интиқоли барқу оби нӯшокӣ насб карда шудааст. ҳоло низ ситоди корӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият дорад. нуқтаи тиббӣ низ ҳамарӯза аз аҳволи сокинони ин ҷо бохабаранд. дар назар аст ки ҳафтаҳои наздик хонаҳои боқимонда пурра бино карда шуда сокинон дар манзилҳои тозаву барҳаво ба зиндагии муқаррарии хеш баргашта хубу роҳат умр ба сар мебаранд. абдурозиқи азиз, Убайдуллои Қодир, ноҳияи Хӯросон, ахбор.